дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. раиси хадамоти зидди инҳисорӣ гуфт, нархҳоро дар иди қурбон таҳти назорат мегиранд. офати табиӣ аз рӯшон то нурободу айнӣ чӣ хисорот овард? вазир дар бораи сохтмони роҳи оҳани Самарқанд Панҷакент аз ҳисоби соҳибкорҳо. занозании тоҷикону қирғизҳо дар Москав 100 муҳоҷир боздошт шуду 6 касро ҳабс карданд. дар Чин меҳмонхона фурӯ рафту 17 нафар ҷон бохтанд. хадамоти зидди инҳисории Тоҷикистон таъкид доштааст ки дар арафаи иди қурбон нархҳо дар нуқтаҳои савдо бо диққат назорат хоҳад шуд. дар ин бора зимни нишасти матбуотӣ дар шаҳри Душанбе Сафар Али Қурбонзода, муовини якуми директори хадамоти зидди инҳисории Тоҷикистон таъкид кард. ба гуфтаи ӯ, хадамот бо дигар сохторҳои марбута ба хотири пешгирӣ аз болоравии шадиди нархҳо дар остонаи ҷашни наздик нархи маводҳои хӯроквориро назорат хоҳад кард. пеш аз ид мо як ситод таъсис медиҳем ки дар давраи ид нархгузорӣ ва мавҷудияти нархномаҳо дар молҳоро ба танзим медарорад. дар ҳақиқат дар кишвар дар арафаи идҳо болоравии нархи маҳсулот аз ҷумла меваҳо мушоҳида мешавад, шаҳр додааст ӯ. Қурбонзода таъкид мекунад ки нафароне ки қонунро нақз мекунанд ҷарима мешаванд ё ин ки нисбати онҳо дигар чораҳои маъмурӣ гирифта мешавад. бар асари боронгариҳо ва ҳавои тафсон ки боиси баланд шудани сатҳи оби рӯду кӯлҳо гардид, дар Тоҷикистон селхезӣ сурат гирифт. офати табиӣ ҳам ба сокинони Бадахшон, вилояти Суғд ва ҳам сокинони навоҳии тобеи марказро домангир намуд. аз ҷумла нисфирӯзи санаи 13 июл дар натиҷаи борони пуршиддат дар деҳаи Шуҷанди ноҳияи рӯшони вилояти Мухтори Кӯҳисони Бадахшон сел фаромад, хабар медиҳад Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда. сел дар як муддати кӯтоҳ роҳи мошингардро баст, ҳамзамон 7 хонаи истиқоматиро вайрон ва ба 16 замини назди ҳавлигӣ зарар расонд. зимнан тақрибан пас аз 1.5 соати сел дар ноҳияи Нуробод деҳаи Муҷихарф ҳам фаромад. дар ин ҷо 5 бинои истиқоматии қитъаҳои назди ҳавлигӣ, заминҳои корам аз лойоба пур шуданд. илова бар ин, сел 2 мошинро комилан шуст. Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда мегӯяд, сел дар деҳаи оҳангарони ин ноҳия роҳро маздуд кард ва дар деҳаи Камсамолобод 2 пули аҳамияти маҳаллидоштаро хароб гардонд. ҳамзамон манбаъ аз фаромадани сел дар ноҳияҳои Айнӣ ва Масҷоҳи Кӯҳӣ хабар медиҳад. дар ин навоҳӣ низ селоба роҳи байни шаҳракро муваққатан маздуд кард. Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда мегӯяд, бар асари ин офати табиӣ дар ягон ноҳияи офатзада талафоти ҷонӣ ба қайд гирифта нашудааст. вазири нақлиёти Тоҷикистон мегӯяд, масъалаи сохтмони роҳи оҳани Самарқанд Панҷакент дар доираи комиссияи байниҳукуматӣ бо ҷумҳурии Ӯзбекистон баррасӣ шуда истодааст. ӯ афзуд ки интизор меравад роҳи оҳани Самарқанд ба Тоҷикистон пайваст шавад ва ҳудуди 4 километр ба қаламрави шаҳри Панҷакент дарояд. ин масъала дар доираи комиссияи байниҳукуматӣ ҳам дар Тошканд ва ҳам дар Душанбе ки мо ҳам иштирок доштем баррасӣ шуд, изҳор доштааст вазири нақлиёт. ба гуфтаи ӯ, интизор меравад роҳи оҳани мазкур аз ҳисоби худи соҳибкорон ҳам аз Тоҷикистон ва ҳам аз Ӯзбекистон амалӣ карда шавад. вазири нақлиёти Тоҷикистон яке аз масъалаҳои калидӣ дар ин тарҳро таъминот бо бор гуфт. ӯ тавзеҳ дод ки гап ҳам сари боркашонӣ ва ҳам мусофиркашонӣ меравад. мақомот занозании оммавӣ дар метрои Кузьминкиро як ҳолати фавқулодда арзёбӣ мекунад, гуфт ба РИА Новости намояндаи хадамоти матбуоти раёсати амнияти минтақавӣ ва мубориза бо фасод. сабаб баррасии муносибатҳо миёни муҳоҷирон буд ки чанд рӯз қабл дар қаламрави вилояти Москав оғоз шуду дар пайи он 3 шаҳрванди хориҷӣ барои кӯмаки тиббӣ муроҷиат карданд. нисбати ҳамаи онҳое ки дар ин муноқиша даст доранд, тибқи моддаи 20.2 қисми 6.1 кодекси ҳуқуқвайронкунии Русия парвандаи маъмурӣ боз карда шуд, гуфтанд дар шӯъба. дар маҷмӯъ 103 нафар ба полис бурда шуданд. аксарияти ҷанҷолиҳо зодагони кишварҳои Осиёи марказӣ буданд. ҳамчунин масъалаи оғози парвандаи ҷиноӣ дар заминаи ифротгароӣ низ баррасӣ мешавад. занозании оммавӣ мавзӯи мулоқоти мақомоти шаҳр ва амният, инчунин намояндаи Федератсияи муҳоҷирони Русия гардид. таври манбаъ меафзояд, ҳамаи боздоштшудагон то мурофиаи додгоҳӣ дар мақомоти корҳои дохилӣ нигоҳ дошта мешаванд ва агар ба ҷавобгарӣ кашида шаванд, аз Русия депорт мешаванд. зиёда аз ин, вуруди онҳо ба кишвар маҳдуд карда мешавад.
бинои як меҳмонхона дар шаҳри Суҷоуи Чин фурӯ рафт, менависад РИА Новости. Ба иттилои манбаъ, аснои фурӯ рафтани меҳмонхона 23 нафар зери харобаҳо қарор гирифтанд. Аз ин миён 17 нафар кушта шуданду 5 тан бо бардоштани ҷароҳатҳои гуногуни ҷисмонӣ ба бемористон интиқол ёфтанд. Манбаъ меафзояд, дар ин ҳодисаи нохуш танҳо як нафар ҷон ба саломат бурд. ҳоло корҳои ҷустуҷӯӣ анҷом ёфтанд ва омили фурӯ рафтани меҳмонхона ба таъмири беиҷозат рабт дода мешавад. шунавандагони гиромӣ, ин буд барномаи иттилоотии хабар. То барномаи дигар шоду пирӯз бошед. хайр. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.